тақ-тақ карда медаромадед, чӣ мешуд? Охир ин аз рӯи одоб нест. Ба худо намедонам, шумо дӯсти ман ҳастед ё ин ки душманам. Домулло, ман ҳоло бисёр дар ҳайратам. Муҳри дидаи ман муҳри калтакилас аст? Чӣ муҳр? Шумо домулло нестед магар? Чӣ алоқа дорад, хонам Зуҳро? Ман домуллоям. Пас чаро муҳр задаед? Муҳр кардан гуноҳ нест магар? Ин муҳр чӣ вай? Чӣ? Ман як хубӣ карданӣ хостам, аз ҳамин сабаб муҳр задам. Чӣ хел хубӣ? Вай, хонум Зуҳро, ман якчанд сол пеш дар як деҳа ба ҳайси имомхатиб кор мекардам. Аз масҷиде ки кор мекардам, баъди намози хуфтан майда майда то ҷои истиқомат пиёда мерафтам. Дар кӯча ҳар шаб як кӯдаки 14-соларо медидам, ки дар роҳ хоб буд, дар рӯи хок. Пурсупос кардам ва писарак диққатамро ҷалб кард. Ин писар дар назди як рассоми муҳрзан кор мекардааст ва ӯ ба писарак як миқдор пули ночиз медодааст. Ва рӯзе аз рӯзҳо албатта он дуконро маҳкам карданд ва ин писар бекор монд. Дар он хунукии зимистон писар дар замин хоб мекард. Дили ман бисёр сӯхт. Ба ҷамоат гуфтам, пул ҷамъ кунед ва кӯдакро ёрдам кунем. Пулро ба ӯ доданд то дар ягон хона иҷора гирифта зиндагии хуб дошта бошад, аммо он писарбача бономус будааст, чун ба ман гуфт, ки пули бемеҳнатро ман қабул намекунам. Ман талбанда нестам. Ман дарҳол ба ӯ гуфтам, дар дастам расм бикаш, писарбача, ман ба ту пул медиҳам. Фикр кардам, ин расмро тоза кунем, меравад, аммо мутаассифона нарафт. Хайр набошад. Чаро ягон парранда ё ки гурба неву калтакилас? Охир писарбача аз рӯи як дафтари расмҳо муҳр мезад ва дар он дафтар фақат расми қурбоқаву калтакиласу маймун буд. Ман келасро интихоб кардам. Ба худо, ки ман ин кори кардаи шуморо карда наметавонистам. Ҳалолатон буд. Барои як касро кӯмак кардан муҳри калтакиласро задан карда наметавонистам. Албатта наметавонед, наметавонед. Барои ба ин кор розӣ шудан бояд инсон хайрхоҳ бошаду кӯмак кунад. Шумо ҳам камтар хайрхоҳ шавед, албатта розӣ мешавед. Не, домулло, карда наметавонистам. Медонистам, кӯмак карданро дӯст медоред, вале бо ин ҳикоя кардаатон боз ҳам амин шудам. Хонум, аз шумо як чизро хоҳиш карда метавонам? Ин ҳикояи муҳри дастамро ба ҳеҷ кас нагӯед. Албатта, гап дар байни худамон мемонад. Аммо чаро дар байни худамон монад? Охир он қадар чизи аҷиб нест. Не, не, ба ҳеҷ кас нагӯед. Агар ба гӯши ҷамоат расад, хуб намешавад. Баъд ҳама маро мулло Келас ном мебаранд ва ин хуб намешавад, яъне зебанда нест. Тоба, хавотир нашавед, ман ба ҳеҷ кас намегӯям, не ба апам, не ба сини. Ай, апам, апам, язнам, ай, ман чун муҳри шуморо дидам, фаромӯш кардам. Е, Язна? Язнам омада буданд. Тавба, чаро омад? Домулло, илтимос, бо бобоям як маротиба гап занед, лутфан. Охир, хонум, ман бо бобоятон чӣ гап занам? Домулло, бобоям бисёр шуморо эҳтиром мекунад, шуморо гӯш мекунад. Илтимос, гап назанед, агар милтиқро гирифта ӯро мепаронад. Хонум Зуҳро, хубаш язнаатонро рафта фаҳмонед, ҳарчи зудтар аз инҷо равад. Мемураму аз инҷо намеравам, мегӯяд. Худоё, тавба, чаро охир? Намеравам, мегӯяд, то занамро нагирам, ба ҳеҷ куҷо намеравам, мегӯяд. Не, хонум Зуҳро, шумо ба язнаатон гӯяд, ки мурад, занашро ҳеҷ вақт дида наметавонад. Хубаш зудтар равад. Домулло, корро дароз накунед, лутфан омада гап занед. Хонум Зуҳро, гӯш кунед, ман язнаи шуморо ҳеҷ намешиносам. Илова бар ин, дар байни ҷанҷоли зани шавҳар даромадан дуруст нест. Домулло, бисёр дуруст аст, чунон дуруст аст, ки биёед, якбора шинос мешавед. Охир, хонум Зуҳро, гӯш кунед, ман рафтору кирдори апаву язнаатонро намедонам. Яке ягон гапи ноҷо мезанам, аз ман меранҷад, ба гуноҳ дучор мешавам. Домулло, чаро ба ҳолати гунаҳгорӣ дучор мешавед? Шумо як кори хайр мекунед, қариҳоро оштӣ мекунед. Домулло, агар шумо онҳоро оштӣ накунонед, тифл бепадар мемонад. Домулло, магар ман дар назди шумо каме қадарака қадр надорам? Унал, бирав аз инҷо. Намеравам, то ту ҳамроҳам наравӣ, аз ин ҷо намеравам. Ман ҳамроҳи ту намеравам, ту бошӣ, ҳоло аз инҷо меравӣ. Ҳаётам, Ишқам, ба хотири тифламон бояд ҳатман гап занем охе. Унал, чӣ хел гап? Чиро гап занем? Ту аллакай ҳаққи гапзаниятро аз даст додӣ. Ҳале, ту чӣ қадар якравӣ мекунӣ, э? Зуҳро! Зуҳро! Зуҳроро чаро ҷеғ зада истодаӣ? Бигзор шавҳарашо биёрад, байни мо ҳукм кунад. Охир диншинос аст. Ай, сафсата нагӯ. Чӣ хел сафсата? Чӣ хел сафсата? Ту нисбати дин эҳтиром надорӣ. Ин бо гапи гуфтаи ман чӣ алоқа дорад, а? Зуҳро! Зуҳро! Кӣ дод зада истодааст, а? Кӣ? Ту дар инҷо чӣ мекобӣ, а? Шунидӣ, Унал? Зуд аз инҷо бирав, ки боз бобоям камонашро гирифта меояд. Ҳеҷ чӣ коре кунад кардан гирад. Меистам, ба ҳеҷ куҷо намеравам. Омада маро парронад. Якбора шаҳидам мешавам. Шаҳид мешавӣ? Шаҳиди ишқ. Биё равем, ба хона равем. Ман ба ту нагуфта будам, ки дигар ба ин хона набиё. Бигзор дод занад. Чӣ қадаре хоҳад дод занад. Чӣ коре хоҳад кардан гирад. Туро аз дастам гирифт, тифламро аз дастам гирифт. Ман охир бе ту зиндагӣ кардан наметавонам, але? Унал, ба ту гуфта истодам, аз инҷо бирав, омада туро мепаронам. Намеравам, намеравам. Э, чизе шавад шудан гирад. Майлаш, хайр набошад, биё дар дохил пинҳон шав. Дар куҷо пинҳон шавам? Дар ошхона не, дар он ҷо туро меёбад. Дар ҳуҷраи домулозиё ва Зуҳро пинҳон бишав. Ба он ҷо рафтан дар хаёлаш намеояд. Ба худо, фикри олӣ, фикри олӣ. Ҳам домулозиё байни мо ҳукм мекунад. Ишқам, ҳуҷраи домулозиё дар куҷост? Э, биё даро рафтем. Биёям, а? Ин одам беномус аст, э? Бешарм аст ин. Аз даҳони дар бирониаш аз бом медарояд. Э, аз ин халосӣ наёфтем. Ана мебинем. Ҳоло мебинӣ, ки дар вақти хостаат ба дари Акрам омадан чист, ман ба ту нишон медиҳам. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Либосҳоятро барои чӣ мекашӣ? Охир бисёр гарм аст. Ту аз вақтамоне ки бобоят маро мепаронад, дар куҷо пинҳон кардани маро ҳатто надонистӣ. Ҳале, ту ҳоло ҳам маро дӯст медорӣ, а? Унал, сафсата нагӯ. Ман аз он метарсам, ки бобоямро ҳабс накунанд. Ю, ту бо шавҳаре, ки 10 сол бо туст, чӣ хел гап зада истодаӣ? Ба худо, гап надорам. Хомӯшак, дод назан, пеш дар. Ақаллан дастамро бидор. Зудтар. Не, хонум, лутфан кордор нашавед. Гӯш кунед, ба муносибати байни зану шавҳар дахолат кардан дуруст нест. Домулло, ба муносибати зану шавҳар шудан дахолат намекунед, ба муносибати байни Язламу бобоям дахолат мекунед. Ҳаминҷо. Ҳаминҷо, ҳаминҷо. Зуҳро, домулозиё. Ана Язлам ҳам омадан, ҳамаш хуб мешавад. Напурсед, бисёр хуб мешавад. Домулло, як муносибати онҳоро хуб кунед, бубинед, Язлам ба пушти даратон омадааст. Ист, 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 накушо. Домулло, чӣ кор карда истодед, а? Охир Зуҳро. Зуҳро, домулозиё. Охир бо Язнардияне якум бор шинос мешавам, бо ҳамин ҳол рӯбарӯ шавам. Хайр, майлаш, зуд либосатонро бароварда, либоси дигаратонро пӯшед, як тараф истед. Ин намешавад, Зуҳро. Ақаллан ман ягон чиз пӯшам. Домулло, майла, шумо рафта дар ҳамон либосатонро иваз кунед, як тараф истед. Намешавад, намешавад. Домулозиё, Зуҳро. Дар инҷо чӣ гап аст? Ту чаро омадӣ? Дар инҷо чӣ мекобӣ, а? Бобоҷон, Унал ҳозир рафтанӣ буд. Хомӯш бош, ту дахолат накун, ту дахолат накун. Эй аҳмақ, ту дар инҷо чӣ кор дорӣ? Домулозиё омада туро аз дасти ман халос мекунад, а? Мепаронамад. Ман беҳале зиндагӣ карда наметавонам. Бас аз охир, э, маро кушед, халос шавам. Хомӯш, наҷунбед. Шумо дар инҷо чӣ мекобед, а? Падарҷон, худо, чӣ гап аст? Чӣ кор мекунед? Худо, чӣ гап, а? Унал домулозиёро интизор аст. Чаро мешуд? Уналро мекушам, домулозиё бошад дар ҳаққаш дуо мекунад. Дастҳоятонро боло кунед. Бобоҷон, бобоҷон, илтимос мекунам, напаронед. Унал, ту ҳам охир бирав акнун. Домулозиё, боҷа, биё ба мо кӯмак кун. Домулло, бобоям ӯро паронда қотил шавад, магар як тараф истед охир. Не, як тараф истода наметавонам. Домулло, чӣ хел як тараф истода наметавонед? Чӣ кор карда истодед? Ин хел намешавад. Домулло, як тараф истед. Хонум Зуҳро, лутфан хел накунед. Зуҳро, домулозиё, шумо магар моро намешунавед? Беҳуда худатро ғам надеҳ. Ҳеҷ кас туро аз дасти ман халос карда наметавонад. Падарҷон, наҷун. Агар ба фикри солим фикр кунем, ҳама чизро ҳал карда метавонем. Бале, Унал, Унал, акнун бирав. Акай Унал, бирав охир. Э, ту чӣ мегӯӣ? Ҳале, бо ман нараванд, намеравам. Агар наравӣ, ба худо, ки ба рӯят нигоҳ намекунам. Бе ҳамин ҳам ба рӯям нигоҳ намекунӣ. Ҳале, равам ҳам, наравам ҳам, нигоҳ намекунӣ. Унал, бирав охир, илтиҷо мекунам, бирав. Унал, бирав. Наҷун. Унал, бирав, илтимос. Язна, равед. Агар худоро дӯст дорӣ, бирав. Мепаронамад. Дод занед, ки равад. Ҳозир меравам. Домло, як тараф истед. Лутфан маҷбур накунед. Не. Барои чӣ як тараф намеистед? Барои чӣ маро баромада намемонед? Ин чӣ ҳол аст? Чӣ хел чӣ ҳол аст? Домло, барои чӣ дарро кушода намегузоред, аҷабо, ҳа? Дарро ин хел кушода намешавад, хонум. Ин бадбахтӣ меорад. Чӣ хел бадбахтӣ? Охир хонум Зуҳро, мо на хонадор шудем. 40 рӯз набояд дарро кушоем. Дар асл набояд 40 рӯз касе ба ҳуҷраи мо дарояд, зеро баракати хонаамон кам мешавад ва бадбахтӣ меорад. Ҳамин хел мегӯяд? Бубахшед, чӣ хел бадбахтӣ будааст, аҷабо? Шумо инро нашунидед? Нашунидам, бисёр сафсата аст. Ин хел нагӯед, хонум, нагӯед. Сафсата гуфта нагузаред, хонум, ки худатонро гунаҳгор мекунед. Ба ин аҳамият диҳед, зеро бобоям ҳамеша пеш аз хоб ин ҳикояро ба ман нақл мекард. Лутфан ба ин аҳамият диҳед. Ҳамин хел? Якумаш, мо ҷуфти навхонадор нестем. Дуюмаш, дар ҳақиқат мо ҷуфти хонадор нестем. Нестем. Ана, акнун як тараф истед. Як дақиқа истед, хонум Зуҳро. Як дақиқа сабр кунед. Хонум, дарро накушоед. О, Худо. Ҷона. Азизам, биё. Бахшиш, каме ба эҳсосот дода шуд. Дидӣ? Язнам дар куҷост? Ҳозир рафт. Дуо кун, ки ба хотири ту ҷонашро бахшидам. Агар як бори дигар биёяд, ӯро мепаронам. Аҳволакҳояшонро камтар пеш дидед, а? Ба аҳволамон чӣ шудааст? Э, бо домло ҳастед, ин чӣ аҳвол аст? Бахшишу, ба аҳволи мо кори ту чист, Сами, ҳа? Бале, э, кори ту чист? Э, ба ман чӣ аз ҳоли шумо? Чӣ коре мекунед, кардан гиред? Шумо агар намебаромадед ҳам ҳеҷ гап не? Акаҷон, мо нав баромаданӣ будем. Дар маҳкам шуд. Чӣ? Дар маҳкам шуд, гуфтӣ? Ҳа, баъзан дар маҳкам мешавад. Зуҳро, ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? Ба онал гуфтае, ки домулозиё шуморо оштӣ мекунад, ба никоҳ даъваташ мекунӣ. Ту чӣ кор карданӣ ҳастӣ, а? Ман оилаи шуморо наҷот додан мехоҳам, апаҷон. Наҷот надеҳ. Ту аввал ба оилаи тааҷҷубовари худ бингар. Агар вақт ёфтӣ, баъд оилаи маро ҳам наҷот медиҳӣ, майлаш? Куҷои оилаи ман тааҷҷубовар будааст? Сохта буданаш. Яъне охир бубин, дар охир апат ҳатто ҳақиқатро фаҳмид. Э, ҳатто ба моҳи асал нарафтед. Э, чӣ ту маро зер карда истодаӣ? Маро гӯш кун, зани бадфикр. Кори ту чӣ? Хоҳам мераванд, хоҳам намераванд. Охир падар, шумо ҳам аз фиреб додани худ даст кашед. Ҳамаамонро ба ҷои аҳмақ гузоштанд. Охир ба моҳи асалӣ ҳатто намераванд. Чаро? Охир аз ҳама оилаи нодор як кор карда пул ёфта фарзандашро ба моҳи асалӣ равон мекунад. Набераи дӯстдори оғои Акрамбои бузурги ширкатдор ба моҳи асалӣ намеравад. Чаро? Аҷабо, издивоҷашон сохта аст аз ҳамин сабаб. Бас асианга, хаб кунед. Надониста аз паси ман ҳар гап назанед. Илова бар ин, мо ба моҳи асалӣ меравем, ба ҷазираҳои Багам. Ба ҷазираҳои Багам? Бале. Охир азизам, магар мо ба Венетсия рафтанӣ набудем? Ман либосҳои мувофиқ ба он ҷо тайёр кардам. Ишқ, ман дар охир фикрамро иваз кардам. Охир азизам, ба ман хабар медодӣ, ман дигар хел либос ҷамъ мекардам. Ҷонам, ман сюрприз кардан хостам. Ташаккур ба ту, ҷонакам. Дидӣ, зани бадфикр, ана бин, ба моҳи асалӣ мераванд. Дигар даҳонатро накушо, он даҳони бадгапатро. Ҷонакам, кай меравед? Чӣ қадар мемонед, а? 6 рӯз, 7 шаб, аниқтараш як ҳафта, бобоҷон. Хайр, бо иҷозати шумо саллаву ҷелакамро пӯшида ба масҷид равам. Азизам, ман ҳам ба ту кӯмак карда, туро ба маҳалла бурда, аз он ҷо худам ба офис меравам, ишқам. Бале, азизам, пас биё дароем. Рӯзҳои хуб. Равед, равед, ҳоло мебинем. Ҳоло баъд. Ирка, боз ҷумдонашонро тайёр мекардам. Як тараф исто. Марҳамат, падарҷон, гузаред. Ин қадар одами калон чӣ хел бовар мекунад? Ба ту як чиз гӯям, издивоҷи инҳо тамоман ҳамааш дурӯғ аст. Моҳи асали, фалон бисмадон ҳамааш дурӯғ аст. Моро, шуморо, ҳамаамонро фиреб карда истодаанд. Э, Тулин, бозам он корро сар кардӣ? Уф, уф, охире. Уф, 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 уф. Ту маро девона мекунӣ. Рафтем, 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 рафтем. Ба худо ки хонум Зуҳро, чӣ хуб шуд, ки ба ҷазираҳои Багам меравем. Домулло, як фикр кунед, баҳри кабуд, биёбонҳои сӯзанда, меваҳои тропикӣ. Шумо дар ҳақиқат фикр доред, ки ба ҷазираҳои Багам меравем, ҳамин хел? Чӣ алоқа дорад, хонум Зуҳро? Охир ягон чиз гуфтанӣ бошед, ба ман гӯед. Дар он ҷо шах шуда мондам, чизе гуфта натавонистам. Аммо ба худо ки ҳеҷ он хел набудед. Азизам, магар мо ба Венесия рафтанӣ набудем? Ман дар он ҷо ба шумо кӯмак кардан хостам. Худо розӣ бошад, бисёр хуб буд. Ба худо ҳеҷ хавотир нашавед, хонум Зуҳро. Издивоҷи сохта кардани мо мумкин аст, аммо ба моҳи сохтаи асалӣ ҳаргиз намеравам. Ай, гӯед ки ман бисёр мехостам. Мехоҳӣ, намехоҳӣ, ба ман фарқ надорад. Домулло, ман чаро бо шахсе ки оиладор нашудам ба моҳи асалӣ равам, ҳа? Ҳа, гуфтамонам, ман ҳама корро монанди ҳақиқӣ ташкил карда истодаам. Барои ҳамаш ҳақиқӣ намудор шудан фармоиши меҳмонхона, чиптаи тайёраро мехарам. Чӣ хел охир? Ҳозир акнун ба сайёҳате ки намеравем, масрафашро пардохт мекунем. Маҷбурам ҳамин хел шавад. Чӣ кор кунам? Янгаи тулинамро надида истодаед. Издивоҷи сохта гуфта хоб меравад, издивоҷи сохта гуфта бедор мешавад. Маҷбурам бояд монанди ҳақиқӣ рафтор кунам. Аз ҳамин сабаб. Ҳеҷ гап не. Шукр, як ҳафта афти хунукатонро набинам, бисёр хурсандам. Одамро бисёр меранҷонед. Бисёр ҳам хуб мешавад. Хайр, майлаш, ман шуморо ба масҷид бурда монда, худам ба офис меравам. Майлаш. برادر هجری، السلام علیکم. علیکم سلام اکای جوهر. همشهری خوب هستی؟ خوب، شما چی خیل؟ میشود انشالله اگر با تو کارم برار گیرد. چی خیل کار اکا؟ در یکان جای موافق نشسته گپ زنیم. با تو یک چند سوال ها دارم. آخر اکای جوهر چی میشود از من سوال نپرسید، از استادم پرسید. چی خیل استاد؟ домулои масҷид، домуло зиё аст ку، ягон чизе нест ки ӯ надонад، дарёи илм аст мошоллоҳ. ҳеҷ саволҳоям ба домулои масҷид алоқаманд нест، охир ба ту дахл дорам. Нафаҳмидам. Раҳмати тағои ту буд ку، охир ӯ ба ту як порча замин гузошта буд. Аз тағоам ба ман замин мондааст? Ҳеҷ хабар надорам. Камакак замин мондааст. Хайр мондан гирад. Яъне магар намепурсӣ ки дар куҷо, чӣ хел замин аст, чанд метр аст? Акай Ҷавҳар, ман ҳеҷ он ҷоҳоро намедонам, нарафтам. Яъне кӯдакиам ҳам дар ин ҷо гузаштааст, намедонам охир. Офарин, офарин. Медонӣ ҳиҷрӣ, агар худо насиб карда бошад, дар он замин ту худо хоҳад як кори хайр кардани ҳастам. Чӣ хел кори хайр? Яъне кори хайр, кори хайр. Замини ту ҳаст ку, дар он барои сайёҳон як меҳмонхонаи калон кардани ҳастам. То ҳам ба туризм саҳм гузорам. Хеле охир ҳама чизро шарт нест ки давлат кунад, ҳамин хеле дӯстам. Яъне мо ҳам ҳамчун фарзандони ин диёр баъзан ягон вақт кор карданамон дар кор аст. Худо насиб кунад, ана ман ҳамаи хароҷотҳоро пардохт мекунам иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ қисмати ту ҳам ҳаст. Ту ҳам мехоҳӣ дар дохили шӯрбо намак бипошӣ. Акай Ҷавҳар, ба шумо намак лозим аст? Не, ба ман замин лозим аст. Ту заминро медиҳӣ, ман бошам дастамро ба болои санг гузошта тамоми хароҷотро мекунам. Иншоаллоҳ ҳар дуямон як ҷоя ба туризми ин давлат саҳми худро мегузорем. Ана ин бошад ҳуҷҷате ки бояд имзо гузорӣ. Марҳамат, имзо гузор. Устодам омадам. Устод, як савол дорам. Он рӯзе ки савол надиҳӣ, он рӯз нест. Ҳиҷрӣ, кане пурс. Устод, як шахс замине аз тағояш мерос мондаро ба мақсади туризм бубахшад ҷоиз аст ё ин ки не, устод? Ту чӣ кор мекунӣ ҳиҷрӣ? Чӣ кор мекунӣ? Ин масъала байни худамон аст. Чаро аз дигар кас мепурсӣ, а? Устодам бегона нест, устод, устодам. Ба хайр аст ҳиҷрӣ, ту замин дорӣ? Аз тағоям мерос мондааст, акай Ҷавҳар гуфтам. Оғо, шумо бо чӣ кор машғулед? Домулло, ман ба корҳои хайр сару кор дорам. Камтар пурра фаҳмонед, дар ҳаёт чӣ кораед? Мутаъаҳид ҳастам. Хеши дури ҳиҷрӣ. Хеши наздикаш не? Пас хеши наздик ҳам буда метавонам. Ҳиҷрӣ, бинавис. Замине ки аз хеши наздик ба ту мерос мондааст, онро ба хеши дур бубахшӣ, рост ба дӯзах меравӣ. Чӣ хел гап аст, а? Домулло, ин чӣ хел фатво аст, а? Магар ин хел мешавад, домулло? Ва агар тағоят соқту саломат дар ҳаёт буда, бо хости худаш заминро ба каси дигар бахшад, он вақт мешавад. Устод дар қайди ҳаёт нестанд, ҷояшон ҷаннат шавад. Омин. Домулло, як чиз аз шумо пурсам. Ман ҳозир ҳиҷрӣ заминро медиҳам, савоб мегирад. Ба ин савоб монеъ шудан гуноҳ ҳаст ё не, а? Охир оғо, барои ин писари муборак як нигаред. Ин бо илму ирфон сару кор дорад. Охир ҳар рӯз савоб гирифта истодааст. Аз он замин савоб нагирад, ҳеҷ гап намешавад. Не, магар савоби зиёдатӣ зарар дорад? Ҳиҷрӣ, рав аз онро бигӯ, вақташ омад. Майлаш, устод. Шайтон. Ин домла бисёр хатарнок аст. Аз ин эҳтиёт шудан лозим. Лабай дӯстам. Ва алайкум ассалом. Хоб, ҳиҷриро ёфтам. Майлаш дӯстам, майлаш. Имзоро мегирем, аммо камтар ба вақт эҳтиёҷ дорем. Мешавад. Занг мезанем. Хуб, майлаш, то боз. Акнун бояд аз ин маҳалла иҷораи мувофиқ бояд ёбам. Зуҳро, суҳбат карда метавонем? Албатта, биё. Ба худам қаҳва мегирам, ту ҳам мехоҳӣ? Дар кор нест. Чӣ шуд, Самин? Ту бо домулло Зиё? Хайр. Ин бозӣ ҳақиқат шуда истодааст. Чӣ гуфтан мехоҳӣ? Яъне домулло Зиёро дӯст доштанро оғоз кардӣ, ошиқ ҳам шудӣ. Самин, ту хуб ҳастӣ? Селфиҳо дар манзараҳои хуш, ҷонамгӯиҳо, навозишкуниҳо ва охиронаш воқеаи имрӯз рух дода. Гӯш кун, аз ночорӣ ин бозиро оғоз карданат мумкин, аммо ба ӯ ошиқ шуда истодаӣ ва худатро ба бозӣ бисёр додӣ, Зуҳро. Ту маро ин хел пурсупос карда наметавонӣ. Гӯш кун, мумкин ки ба ман худатро эътироф накардаӣ ё ин ки эътироф карда натавонистаӣ, аммо чун ман менигарам, муносибати дар байни шумо бударо ҳис мекунам. Дар байни шумо чизе шуда истода, Зуҳро. Ту аҷабо барои домулло Зиёро дар бари ман диданат бетоқат шуда истодаӣ, ба фикрам. Э, ба моҳи асалӣ рафта истодаи, Зуҳро. Охир ҳамаш сохта буд ку. Моҳи асалӣ ҳам сохта, Самӣ? Мо аслан ба моҳи асалӣ намеравем. Э, не, мерафтед охир. Меравем, намеравем, ман ба ту ҳисобот дода намехоҳам, Самӣ. Чӣ кор кардану накарданамро аз ту намепурсам. Ҷои худатро бидон. Ту кӣ ҳастӣ, ки ман ба ту ҳисобот супорам? Рост мегӯӣ, ман кӣ ҳастам? Сами, ҳоло ҳам дурӯғи зоғи сиёҳӣ кардаатро фаромӯш накардам. Аз зангаи тилинам маро халос кардӣ, бисёр сипосгузорам. Аз ту бисёр қарз дорам, аммо ба ман кӯмак карданат маънои онро надорад, ки ту дар бораи ҳаёти шахсии ман пурсупос кунӣ. Ман охир ба ҳеҷ чиз ҳақ надорам. Худатро бечора нагир, лутфан. Зуҳроҷон, гӯш кун, ба як бозӣ дармонда рафта истодаӣ. Дар охири ин ба ту чӣ мешавад, гӯям, ҳа? Домулло Зиё дар ҳақиқат шавҳари ту мешавад. Самӣ, бас аст. Ҳайди худатро бидон. Ба ҳаёти шахсии ман дахолат накун. Бахшиш. Бале, ин ҳадди ман нест. Пас бо домулло Зиё ба ҳардуятон хушбахтиҳо мехоҳам, Зуҳроҷон. Самӣ, ист. Сами, ту барои ман бегона нестӣ, ту инро медонӣ. Монанди бародарам, монанди як шахсе аз оилаам ҳастӣ. Лутфан ягон чиз аз ман умедвор нашав. Худат ва маро наранҷон. Анаҳа. Бародарам, чӣ хеле? 100%, акаҷон, худтон чӣ хеле? Хубам, хубам. Кору боро чӣ хел, акаҷон? Ҳиҷрия ёфтен? Ҳиҷриро ёфтам ба ёфтаму корам каме дароз мекашад. Ба фикрам, аз ҳамин сабаб гуфтам, ки дар ин маҳалла хонаи иҷора гирам. Гӯш кун, ту ягон иҷорадиҳишинос дорӣ? Чанд сола? Бисёр намемонам, бародар, яъне 2 ҳафта ё ки 15 рӯз. Агар корам нашавад, нимоҳ меистам. Акаҷон, шукри худо гӯед, ки бо ман рӯбарӯ шудед. Одами хушбахт будаед. Кортон ҳалай, ака. Чӣ хеле хона маъқулайтон? Ягон хонае бошад, ки зиндагӣ карда шавад. Он қадар хонаи бо дабдаба намехоҳам. Шароиташ хуб бошад, мешавад. Рахти хоб дошта бошад, нашуд, агар курпу курпача дошта бошад, қабул. Хонае ба чизи чора мефоратон, а? Бале, мешавад. Ашёдор бошад, мешавад. Тамом, тақдиртон баландӣ кард, ака. Ман дар рекламный агентство кор мекунам. Як хонаи люкс ҳаст. Не, боварам намеояд. Барои чӣ боварат намеояд? Ман ба тра дурӯғгӯ? Астағфируллоҳ. Ман дар ҳаётам дурӯғ нагуфтам. Дурӯғгӯра Худо мезанад. Ана пешакӣ гуфтам онам ки 2 ҳафтаина намедиҳад, ками кам 1 моҳ. Ҳаққи хизмати ман 200 сум. Инаш мешавад. Як хонаро бин. Хонара? Ҳа. Ҳозир шумо соҳиби хонаву дар мешавед, Шавкати бечора бошад дар кӯча мемонад. Нафаҳмидам. Нафаҳмидагит хубай. Хай, рафтем хонаро бинем. Биё, рафтем. Дар ин маҳалла ҳамихи хонаи люкс якта, дигар неста. Оҳо, ин магар домулло Азмӣ нест? Азмӣ! Домулло Азмӣ! Домулло истед, куҷо мегурезед? Домулло Азмӣ доим мегурезад. Чаро мегурезад? Ба худо ҳайронам ака, ман ҳам намедонам. Ба фикрам ҷин дора ака. Худоё тавба! Эй, ман магар аз инҳо халос намешавам, ҳа? Дар ҳама ҷо бо ман рӯбарӯ мешаванд. Аз рӯи инҳо ман бо ҷамоат вохӯрӣ наметавонам. Қадам ба қадам аз пушти ман ҳастанд. Безор шудам. Ё Худоё, магар маро имтиҳон мекунӣ? Хайрият, халос шудам иншоаллоҳ. Ё бародар, куҷо шудӣ? Чӣ гап аст? Аз ман чӣ мехоҳӣ, бародар? Зуд бош, охир полисҳо худ дар ҷустуҷӯ ҳастанд. Биё рафтем. Чӣ хели полис? Ман кору бор дорам. Гӯш кун, агар акаи Зоҳир намебуд, имрӯзро ба ин ҷо ҳеҷ кас раҳ намедод. Биё рафтем. Зоҳираш ки, бародар? Охир акаи Зоҳир. Маро ба куҷо мебарӣ? Ман кору бор дорам, бародар. Ё бародар, масҷид ба ҷамоат интизор аст. Ту маро ин хеле кушола карда куҷо бурда истодаӣ? Ман ба ту Хуш омадӣ, зебояк. Куҷо шудӣ? Туро пазмон шудем. Худоё тавба! Пулро пешакӣ пардохт мекунӣ, а? Чӣ хел пешакӣ? Чӣ хел пул, бародара? Ту чӣ гуфта истодаӣ? Ё Худоё тавба! Инҷо биё, бародар, инҷо биё. Ба ту як шароб диҳам, ба худат оӣ. Чӣ хели шароб? Биё, бародар, биё, чӣ гуфта истодаӣ? Инҷо биё. Истед, полис! Туро бардоред, инашро ҳам гиред. Бисмиллоҳ. Полис, ба куҷо? Ой зинокор, ба куҷо рафта истодаӣ? Ман як ба берун баромада ҳавои тоза гирифтанӣ будам. Чӣ хел зинокор? Ту чӣ гуфта истодаӣ, оғои полис? Ошкоро дар рӯзи равшан фаҳш мекунӣ. Дастгир шудӣ, гӯй аз зинокорӣ даст мекашӣ. Тавба, бисмиллоҳ, чӣ хели фаҳш? Ту чӣ гуфта истодаӣ? Ман бо ин хел корҳо ҳеҷ иртибот надорам, фаҳмидӣ? Шумо хато мекунед. Ман имоми масҷидам. Ай, ман имом ҳастам, имоми ҷамоатам. Ҷамоат маро интизор аст. Ай, хато карда истодаед, ҷаноби полис. Шумо хато мекунед, ҷаноби полис. Ва як дақиқа сабр кунед, то ман ба шумо ҳамаҷо мефаҳмонам. Ҷаноби полис, гӯш кунед, ман имомам, имом. Кани савор шав. Ман худам. Маро сар деҳ, ё Худоё тавба. Ой бародар, маро хуб гӯш кун. Ман ба инҳо ягон иртиботе надорам, бародар. Бале, ман домулло ҳастам, ман як одами диндор ҳастам. Магар ман бо инҳо чӣ кор дорам? Маро сардеҳ мегӯям. Ҷамоат маро интизор аст. Ман бояд ба масҷид равам. Бале, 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 ин ҳамааш аз рӯи ана ҳамон домуллои сохта шуда истодааст. Ман савор намеравам. Ман намеравам. Гӯш бародар, ба масҷид меравам. Ман маро ҷамоат интизор аст. Интизор аст ҷамоат. Аллоҳу акбар, Аллоҳ, бисмиллоҳир раҳмони раҳим. Эй, ин хел накун, исто. Маро ба куҷо мебарӣ? О, ман чӣ кор дорам бо онҳо? Магар ман ин хел кор мекунам? Маро сардеҳ. Ана ҳамон қасра ки мегуфтагӣ анами нест, ака. Хона анами қадар мешавад, акаҷон. Боду ҳавояш тозаю озода. Дар аввал бӯяш вазбин аст, баъд одат мекунем. Ана он ҷо аз тиреза манзараҳои зеборо бубинед. Ана бародар, тамоми ширфурӯшҳоро мебинӣ. Як дод мезанӣ, ака, худшон ба пешта мебиёнд ширфурӯшҳо. Зимистонаш гарм аст, тобистонаш хунук, ака. 5-6 моҳ бес одат мекунӣ. Бародар, ман инҷо зиёд намемонам охир. 2 ҳафта гуфта будӣ, рост рост. Марҳамат, утоқи дигареро бинем, ака. Марҳамат, ака. Ин чист? Ин чист, бародар? Люкс ҳами хеле охи, ака. Ой бародар, ин хона басо ашё доштааст, а? Акаҷон, дар ин хона наскиам аст, тамоми чӣ ёфт мешавад. Бо чӣ мефорад охи? Акаҷон, аку бас бинита сарти айба охи. Чиқор нафас каш, боду ҳавояш бӯи баҳор мекунад. Рости гап ака, пешаи худ чанд духтуро омаданд, муаллимо омаданд, надодемшон. Ман шартномабанд ҳастам. Шартнома? Гап нест ака, биёр шартномаро мебандум ша. Э, акаҷон, бас аст акнун. Як-ду нафаси чуқур каш, одат мекунӣ. Нафас каш, мурди ҷавобта метиҳам. Биням маҳкам шудӣ. Вой ман ака, ака, ин бӯи табиат охи. Дар ин маҳалла хонаи беҳтарин ана ҳамин аст. Бин, 40 метр поён садик, дар барш Лимпопо, аз тарафи рост масҷид, дар пушти масҷид хонаи ҳиҷришон. Яъне мешавад ки инҷоро хуб тоза кунем, зиндагӣ кардан мумкин аст. Алане? Нархаш чанд пул мешавад? 500. Камтар арзон намекунӣ? Туғри намегира ака. Як таи дигаам бите ака. Баъд абед мегӯм мебиён хона дезинфексия мекунам. Акаҷон, ин хона барои шумо муборак шавад. Саломат бошӣ, худо розӣ бошад. Эй, ту чӣ гуфта истодаӣ? Эй, дастат назан, дастатро мешиканам. Эй, чӣ гуфта истодаӣ? Маро асабонӣ накун, аблаҳ. Ман берун бароям, ҳисоби инро як дарша ҳаворат банд мешавад. Ту сари маро вайрон накун. Дар пои ту як шор банд мешавад. Чӣ шуд? Бародар, шумо хато карда истодед. Охир маро чаро дар назди ин одамон нигоҳ медоред? Ман домуло ҳастам, маро берун бароред. Аммо худатро беҳуда монда накун. Имшаб ҳамин ҷо мемонӣ. Чӣ хел? Имшаб дар инҷоям? О бародар, магар ин хел мешавад? Ман домулоям гуфта истодам. Эй, масҷид маро интизор аст, ҷамоат маро интизор аст. Эй, хато карда истодаед охир. Эй бародар, ақлан ту ба ин одамон бифаҳмон охир. Ба инҳо бигӯ ки ман ба ин хел корҳо иртибот надорам. Ғамгин нашав, домуло, ғамгин нашав. Баъд аз инҷо баромадан ислоҳ мешавӣ. Яка, барои чӣ бо он қадар ҷанҷол кардед? Модар, гӯш кунед. Ҳеҷ омадани онҳоро намехоҳам, маро мефаҳмед? Бетулҷон, ба хостгории ту намеоянд ку? Танҳо ба меҳмонӣ меоянд. Ба ман фарқе надорад. Огоҳ мекунам, ба ҳар ҳол ман имрӯз дар хона намешавам. Э, чӣ хел дар хона намешавӣ? Бисёр айб мешавад охир. Модар, чаро маро маҷбур мекунед? Азизам, он зан дугонаи ман аст. Охир ман дар назди онҳо бисёр шарманда мешавам. Модарҷон, намехоҳам, намехоҳам гуфтам. Э, намехоҳамаш чиста? Омадан мехоҳем гуфта истодаанд, магар ман ба онҳо гӯям ки наоед? Фаҳмидам. Ба фикрам мо рост намегирем. Маро нафаҳмида истодаед. Ман охирон гапамро гуфтам. Бетулҷон, ин кор чӣ бадӣ дорад? Нафаҳмида истодаам охир. Агар ту хоҳӣ мешавад, нахоҳӣ намешавад. Охир ӯро як дида, яъне шинос шавӣ, чӣ гӯ мекунӣ? Ҳамин хел не? Ман чӣ? Дар беморхона кор дорам. Ман рафта онҳоро ҳал мекунам, баъд омада як ҷоя гап мезанем. Майлаш? Гӯш кун, Бетулҷон, шаб ба хона дер наоӣ. Маро дар назди онҳо шарманда накунӣ. Фаҳмидӣ, Бетул? Маро шунидӣ, азизам? Писар бисёр зебо будааст. Агар бинад, фикрашро иваз мекунад. Бинад? Дидан намехоҳад. Духтарро бинам, барои он домуло шуда моро пас зад. Монанди бародараш будааст. Бигзор ҳамин хел бошад, хонум Зуҳро. Баъд аз ин ман ҳам ба ту кордор намешавам. Ин чӣ хел мошинронӣ ҳастам? Пешатро нигоҳ кунӣ намешавад? Хонум, бахшиши зиёд ба худо ки қасдан накардам. Бахшиш мепурсад. Дар вақти мошинронӣ чашмона дар куҷо буд? Ин ҳоли маро бин. Марҳамат. Намехоҳам. Ҳоли маро бин. Охир чун шумо ногаҳон аз пеши ман баромадед, ман шуморо надидам. Мебахшед, рости гап. Чӣ? Ман аз пеши шумо? Боз шарм накарда дурӯғ мегӯед, а? Не, не, дурӯғ нагуфта истодаам. Бахшиши зиёд, каме парешон будам. Охир қасдан накардам, узр мепурсам. Эй, намехоҳам гуфтам, намефаҳмед? Хайр набошад, куртаатонро ба хушкашӯй супорем ё ин ки ман ба шумо навашро харида диҳам. Чӣ гуфтед? Чӣ? На? Ба ман навашро мехаред? Ин чӣ бадахлоқист, чӣ бадрафторист? Хонум, охир кӯмак кунам мегӯям. Намехоҳед, ман дигар барои шумо боз чӣ кор кунам? Кӯмак кардан мехоҳед? Ба фикри ман кӯмак ба шумо лозим аст. Масалан, гап заданатонро дуруст кунед. Одами бадрафтор шумо бисёр доно будаед, доно. Хонум, бахшиши зиёд, бо шумо дигар сару кор гирифта наметавонам. Ин чӣ хел духтар аст? Ё худои тоба, девона аст, чӣ аст? Ин чӣ беодобист? Чӣ кардам? Ана инашро қасдан кардӣ, инро қасдан кардӣ. Ҳоламро бин. Занг задам, ҷавоб надод. Паёмак фиристодам, барнагашт. Кани ман паёмак фиристам. Майлаш. Уф. Ассалом. Хуш омадед, домулло. Хуш омадед, домулло. Хуш бошед. Хонум Севал, як чой дам кунед. Албатта, домулло. Домулло, хуб ҳастед? Раҳмат, апаи Мубарок. Худатон чӣ хеле? Чӣ хеле ки дида истодаед, ман ҳам хубам. Монда набошед. Раҳмат. Марҳамат, домулло. Ташаккур. Хонум Бетул дар куҷост? Чанд вақт шуд надидам, ба никоҳам ҳам наомад, хафа шудам. Инро ба ӯ гӯед. Домулло, Бетул хостгор пайдо кард. Хостгор? Яъне чӣ хел? Имшаб ба дидани Бетул меоянд. Чӣ хел ба дидан меоянд? Яъне монанди хостгорӣ неву ба меҳмонӣ меоянд, аммо нияташон маълум аст, Бетулро мебинанд. Аммо домулло, Бетул ҳеҷ намехоҳад. Чун гуфтам ки бегоҳ меоянд, аз дукон қар карда баромада рафт. Чӣ хуб, охир хостгор пайдо шудааст. Боз оилаи сарватманд буданд, писарашонам бисёр зебо аст. Боз чӣ мехоҳад намефаҳмам. Бале. Ягон чизи нофаҳмо нест охир, хонум Мубарок. Яъне маълум ки худаш намехоҳад. Домулло, шумо як бор бо ӯ гап занед. Охир ин духтар то кай ин хел бешавҳар мегардад? Ман ҳеҷ нафаҳмидам. Хонум, хубу ин писар кист, чӣ кор мекунад, магар шумо медонед? Бале, бале, медонам. Модарашро мешиносам. Дар поён дукони ҷавоҳиро дорад. Писаронаш нигоҳ мекунад. Чӣ номи писараш бошад? Толиб, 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 Толиб. Толиб? Толиб чӣ маъно дошта бошад? Намедонам. Хоҳарамро хостгорӣ мекунанд, ман бошам бехабар. Хоҳари маро кӣ хостгорӣ мекунад? Ин толибаш кист? Марҳамат. Не, ман танҳо тамошо дорам. Фаҳмо, марҳамат. Раҳмат. Марҳамат, ака Толиб. Раҳмат, бародар. Саломат бошед, ака. Раҳмат. Хайр. Толиб чӣ хеле? Дар куҷо мегардӣ? Напурс, ба зур бедор шудам. Медонӣ ки соат чанд шуд? Соатро чӣ кор мекунӣ? Фаҳмидам, оиладор мешудаӣ? Напурс, бародар, хабари бад тез паҳн мешавад. Хайр, бигӯ, ҷураи Толибамонро аз даст медиҳем? Ин хел нест, бародар. Чӣ хел ин хел нест? Хонагиҳои шумо ба дидани як хонуми духтур мерафтанд? Бародар, дидан дигар, гирифтан дигар аст. Ана бин, он ҷаноб чӣ қадар шуд ангуштаринҳоро дида истодааст. Мегирад, намегирад. Инро як тараф гузор. Кайфу сафору партофта оиладор шудани ту ҳеҷ ба ақли ман рост намеояд. Ой, падару модарам маро маҷбурӣ оиладор карда истоданд. Агар оиладор нашавам, дуконро аз дастам мегиранд. Чӣ хел рад кунам? Агар пулҳои онҳо набошанд, ман аз куҷо кайфу сафо мекунам? Бародар, баъд аз оиладоршавӣ чӣ хел мешавад? Оиладор мешавӣ, магар тавба намекунӣ? Чӣ хел тавба? Вай духтарро фиреб карда, чӣ хеле ки зиндагӣ мекардам, ҳамон хел давом медиҳам. Бародар, духтар магар духтур нест? Чӣ хел фиребаш медиҳӣ? Илова бар ин диндор будааст. Ту чӣ хел ӯро розӣ кардӣ, нафаҳмидам. Ман не, волидонам розӣ мекунанд. Бародар, агар ин дурӯғат ошкор шавад, оилаи духтар туро нобуд месозад. Гуфтамонам. Охир тарафи аз ҳама зебои мавзӯъ ана ҳамин аст. Духтар не падар, не модар, не бародар дорад. Танҳо аст. Яъне моли бекасу нодор. Исто, фаҳмам. Ҳа, ҷон, бешӯхӣ? Ҳозир меоям. Ба хайр аст? Ман як соат баъд меоям. Интизор шав. Исто, ман ҳатман меоям. Марҳамат ака, шумо ягон намудро маъқул кардед? Не, ягон намудашро маъқул накардам. Саломат бошед. Рӯз бахайр. Лабай Ҳалиҷон. Алло, Самиҷон, аз кор гаштанат ба ман аз мағоза ширинӣ меорӣ? Майлаш Ҳалиҷон, меорам, дар наздикиҳои маҳалла ҳастам. Ташаккури зиёд. То боздид. Бародар. Лабай. Чӣ гуфтанӣ будам? Шунидам ки оиладор мешудаӣ. Бахшиш, омада наметавонам. Пешакӣ гуфтам тӯҳфаро диҳам. Маро гӯш кун. Аз Бетул дур мешавӣ, маро фаҳмидӣ? Фаҳмидам, ака. Қонун Бетулро, исму ҷисмашро фаромӯш мекунӣ. Рафта ба модарат бешараф будану ба Бетул лоиқ набуданатро як ба як мегӯӣ. Шунидӣ, а? Шунидам, шунидам, ака. Хонум гиред? Марҳамат, гиред. Ташаккури зиёд. Бетулҷон, духтарам, ба ту чӣ шуд? Модарҷон, магар дар байни маҳалла мошинро сахт меронад? Не, маротибаи аввалаш бас набуд. Бори дуюм маро пур аз лой кард. Бори дуюм? Бале, боз медидед, ҳам гунаҳкор аст, ҳам зӯрӣ карда ба сари ман фишор оварда буд. Бадахлоқ, худо ҷазоятро диҳад. Духтарам, ӯ кӣ буд? Аз маҳаллаи худамон буд? Модарҷон, аз куҷо донам ки аз кадом маҳалла аст? Лекин ку, агар ӯро як бори дигар бинам, бисёр бад мешавад. Аҳа, ҷаноб, бақияи пулатонро фаромӯш кардед. Ташаккури зиёд, бақияш дар кор нест. Ин овоз. Киҳоро мебинам. Салом алейкум. Бешараф, аҳмақ, ту худат кисти ки хоҳари маро хостгорӣ мекунӣ? Аҳмақ. Салом алейкум, домулло. Ва алейкум. Хоҳарҷони ман, акнун танҳо нестӣ. Туро дигар ҳеҷ танҳо намегузорам, ҳеҷ гоҳ. Ин Сами аст? Ӯ дар инҷо чӣ мекунад? Шағол, дар назди хоҳари ман ту чӣ кор мекунӣ? Ба худо қасам ки ман шуморо надидам. Ман чӣ кор кунам ки шумо бовар кунед? Ман чаро ба шумо бовар кунам? Шумо бори дуюм айнан ҳамон корро қасдан кардед. Охир бовар кунед ки қасдан накардам. Дуюмаш ҳам қасдан набуд. Бисёр ғамгинам, узр мепурсам. Бисёр ғамгин будааст. Пас ин хел мекунем. Шумо пеш аз баробар омаданатон ҳама пиёдагардонро хабар диҳед. Мо бошем ягон чора меҷӯем. Ҳамин хел мешавад? Охир шумо бисёр меранҷонед одамро. Шумо чӣ гуфта истодаед? Апаҷон, магар ин ҳамон ҷавоне нест ки дар назди Зуҳро буд? Бале, ба фикрам ӯ аст. Пас ин хел мекунем. Дарҳол ба шумо мефаҳмонам. Марҳамат хонум, ба шумо як байрақи сафедро парафшон мекунам. Шумо маро масхара карда истодаед, а? Аммо охир доим рафтори бад ин хел намешавад. Рафтори бад? Модар, ман ба шумо нагуфта будам. Нагуфта будам ки ҳам гунаҳгор асту ҳам боз зӯрӣ мекунад. Хонум, шумо ҳам шоҳид ҳастед ки чанд бор узр пурсидам. А, шумо модараш ҳастед? Бале, бале, модараш ҳастам. Салом, чӣ хелед? Хубам, ту чӣ хел ҳастӣ, писарам? Хубам, ташаккури зиёд. Гӯш кунед, дар ҳақиқат қасдан набуд. Модар, модар, ман тоқати инро дигар надорам. Рафта либосҳоямро иваз карда меоям. Хонум, хонум, маро як гӯш кунед. Хонум, э худо, ин чӣ қадар духтари якрав будааст. Ту чӣ гуфтӣ? Домло Зиёдулло. Ту дар инҷо чӣ мекобӣ? Барои ҳале ширинӣ гирифтам. Чаро хонум Бетулро нороҳат мекунӣ? Нороҳат карда истодам? Каме пеш аз қафояш чӣ гуфтанатро шунидам. Шунида бошӣ, бишнав. Маро гӯш кун, Бетулро нороҳат накун, фаҳмидӣ? Домулло, ту чӣ гуфта истодаӣ? Аз барои худо, ту магар акаю мешавӣ ё падараш? Албатта ки акааш. Акааш ҳастӣ? Яъне Акаш ҳисоб мешавам ва духтарони ин маҳалла ҷавобгар ҳастем, фаҳмидӣ? Ман ҳам домулло ва ҳам акаи ин маҳалла мебошам. Аз Бетул дур мешавӣ, маро фаҳмидӣ? Акаи ин маҳалла будааст. Сами, гӯш кун бародар, охирин бор огоҳ мекунам. Аз хонум Бетул дур мешавӣ, маро фаҳмидӣ? Ман ҳамзори ӯ нестам, бисёр якрав аст ӯ. Агар як бори дигар туро дар назди Бетул бинам, аз ростӣ ки устухонҳоятро мешиканам. Как изменить все это, я уже не знаю. Закрыв глаза, тебя я крепко обнимаю. А мы над пропастью стоим, не замечая, как потеряли мы с тобой ключи от рая. Как изменить все это, я уже не знаю. Ичи қоғаза? Ака ҳисобатон. Вақти пул додан шуда, асалак қавқаз барои мо майда шуда. 5000. Худум кур нестам, дидестам. Бародар, ин чи аст? Магар мо 5000 хӯрдем? 5000 ака. Ту чӣ, ҳисоби ҳамаро дар ман навиштӣ? Э, бародар, ту магар ақлатро хӯрдӣ? Дар 5000 ман 10 сол зиндагӣ мекунам. Як одами ба обрӯро бинам, даро қимат ҳисоб мекунам. Як дақиқа ака. Ахиро камтар сустӣ кунӣ, дар болот мешинам, э? Сата хоб са холӣ мекунам. Дар ин ҷо чӣ гап аст? Барои ҳисоб норозигӣ карда истодааст. Ман бо иҷозати шумо як ҳуҷратхона рафтам. Чори инҷо биё. Бародаро, ором шавед, як дақиқа. А банкомат пул гирифта омада пардохт мекунам. Чӣ хел одаме? Камарро гир, пас гап мезанӣ, ҳа? Е, бародар, исто, ман рафта пул гирифтам, мебиём. Ес гуфтам. Э, бародаро, вазъияти маро ҳам фаҳмед. Ман дар баром ин қадар пул надорам. Хаёл кардам тарафхонаи шумо арзон аст. Ба як бародарам занг мезанам, пулро гирифта меорад. Мешавад? Хе, чӣ кор кунам? Тамом? Бародар, қопчои пула бигӣ биё. Шавкат, худо туро занад, Шавкат. Домулло, барои дуохонӣ омадед? Астағфирулло, ман барои дидани як бародар омадам. Магар ҳамин аст? Бале, мутаассифона ин аст. Домулло, агар 5000 ҳисобро пардохт кунед, рафиқатонро сар медиҳам. Набошад, ӯро ба полис месупорем. Бародари азиз, шумо рост мегӯед, аммо полисро ҷез назанем. Яъне ин бародар кор карда ҳисоботонро баробар мекунад. Яъне ин бародар бисёр боҳунар аст, ӯро истифода баред. Чӣ донам, дегу табақро шӯяд. Исто, исто, дегу табақ намешавад. Ман аз ӯҳдаи дегу табақшӯӣ намебуроям, ман аллергия дорам. Шавкат, хомӯш. Домулло, хубу ками кам 3 моҳ бояд дегу табақ шӯяд. Он қадар боваринок нест, боз ба мо зарар нарасонад. Рост мегӯяд, рост мегӯяд. Ӯ он қадар ҳам боваринок нест. Ман ба ин одам кафил мешавам, қарзашро пардохт мекунад. Хубаш ки ба полис наравем, дар байни худамон ҳалолаш кунем. Ту ба ман бовар мекунӣ, майлаш? Майлаш, домулло. Домуллои масҷидро бовар накунем, киро бовар мекунем? Ташаккур, саломат бош. Домулло, маро бубахшеду, монанди шумо як домуллои муҳтарам бо ин хутик чӣ алоқа доред, нафаҳмидам. Ман хутик? Бародар, дар ҳамин гапи гуфтагӣ ҷавоб метиҳӣ? Исто! Диде? Пеш биё. Писар, пеш даро чӣ нигоҳ дорӣ? Гузор, рафтем. Раҳмат бародар, саломат бошӣ. Муше. Бошед, саломат. Бародар, маро ҳеҷ кас худӣ гуфта наметавонад. Ман он одамро кашол мекунам. Инҷа биё, бефаҳм, ҳисоби ӯро пардохт карда наметавонӣ, чизе ки хоҳад гуфтан мегирад. Не, худоё тавба. Бародар, маро бовар карданд. Ҳалолат буд, бародар. Ҳар ки моро ёд кард, умраш дароз буд. Морам беақл нестем, ӯро ёд мекунем. Чӣ хел? Худоро шукр кун ки одами шахсӣ мефаҳмидагӣ будааст. Моро сар дод. Маро гӯш кун, Шавкат, ин қарзро пардохт мекунӣ, фаҳмидӣ? Нафаҳмидам, чӣ хел қарз? Кадом пардохт? Э, бародар, ман хиёл кардам ба мисли тарафхонаи Музаффар арзон ҳисоб мекунанд охир. Ҳаққон, мехӯрӣ, менӯшӣ, баъд мегӯӣ зиёд ҳисоб кардан. Боз ӯро масхара карда пулашро намедиҳӣ. Пардохт мекунӣ, ман кафилам. Ман пардохт намекунам, нагуфтам. Арзон кунам, пардохт мекунам. Даматро гир, Шавкат, биё пеш дарои. Куҷо меравем? Аз куҷо донам? Ту ба маҳалла рав, ман бошам ба ҷои кори Зуҳро меравам. Рафтем. Иншоалло роҳи маҳалларо меёбам. Рафтем, бисёр гап назан. Домулло, бисёр гурусна шудам, ягон чи хӯрем? Майлаш. Э, амаки акам. Писарам, кай тӯи туро мехӯрем? Охир мувофиқи таби дилам ҳоло ягон духтаре Ин бобо боям чӣ гуфта истодааст? Рост, писарам, ам хел мегардӣ биё. Ҳамин ки ёфтам ба шумо хабар медиҳам, албатта. Зудтар биё, туро ҳам оиладор кунам охир. Хуш омадед. Хуш бошед. Салом. Фарзандонам, ман чун шуморо ин хел хурсанд мебинам, ба худо ки ман ҳам бисёр хурсанд мешавам. Кани камтар наздик шав. Чӣ қадар якдигарро пур мекунед. Худо ин хурсандиятонро доимӣ гардонад. Омин. Омин. Кани биёед дар назди ҳавз як қаҳва нӯшем, а? Рафтем, рафтем. Бобоҷон, шумо бо Зиё равед. Ман бо Сами дар бораи корамон як суҳбат дорем. Суҳбат мекунам, баъд меравам. Мешавад? Майлаш, духтарам, интизор мешавам. Майлаш. Марҳамат, домод, рафтем. Марҳамат, оғо. Рафтем, рафтем. Меравем. Ҳозир меоям. Сами, хафа нашав, ман имрӯз туро ранҷондам. Дар бораи он чизе ки байни мо гузашт ба бобоям чизе намегӯӣ, ҳамин хел не? Чӣ? Зуҳро, ту чӣ гуфта истодаӣ? Сами, хафа нашав, ман чун шуморо ин хел рӯбарӯ гапзанон дидам, шубҳа кардам. Баъд аз ин қадар кӯмаке ки ба ту кардам, чаро ин хел фикр мекунӣ, а? Чаро ман дар назди бобоят туро дар вазъияти ногувор гузорам? Сами, илтимос, маро хато нафаҳм. Не, хато нафаҳмидам. Ман ҳамаашро дуруст фаҳмидам, Зуҳро. Офарин, Зуҳро, вазъиятро боз ҳам бадтар кардӣ. Ай, чӣ шуда истодааст, домулло? Шумо дар ҷойгаи хоби ман чӣ мекобед? Кани зуд хезед аз ҷойгаи ман. Миёнам ба худо ки дард мекунад, хонум Зуҳро, иҷоза диҳед як шаб ақаллан дар инҷо хоб кунам. Ҷоном, ман бовар кардам, а? Барои дар ҷойгаи ман хоб рафтан баҳона карда истодед. Кани хезед. Чӣ хел, яъне як дақиқа? Шумо ҳоло маро дурӯғгӯй мегӯед? Ҷонам, дурӯғгӯй нагуфтам, агар фаҳмида бошед, баҳона гуфтам. Чӣ хеле ки шумо домоди сохта ҳастед, ин миёндарди шумо ҳам сохта аст. Хубе, ҳам маро дар ҷои домоди сохта гузоред, ҳам маро баҳонаҷӯ гӯед. Гап надорам, майлаш, майлаш, хоб намекунам, боз дар замин хоб мекунам. Худоям, ту ин бандаи бевиҷдонат Зуҳроро бубахшо, аз рӯи бераҳмию худпарастиаш ӯро ҷазо надеҳ, ё Раб. Тамоме, лекин шумо ҳам бисёр воҳима кардед, э? Ё Худои, тавба. Ман дар замин хоб мекунам, мешавад? Он касро бинамад. Хоб кунед, хоб кунед. Ба худо ки, ба худо, худо аз шумо розӣ бошад, хонум Зуҳро. Вой, вой, болиш кушош. Не, ман дар инҷо хоб рафта наметавонам. Ҳар кас ба ҷои худаш гузарад. Ман гуфтам, ба ман бовар накардам, маро баҳонаҷӣ гуфтед. Ба худо ки миёнам 8 овла баровард. Уф. Ҳей, домулло, не ки шумо ҳам гап задед да? Як тараф равед, майлаш. Ҷойгаро тақсим мекунем, майлаш. Як тараф равед. Равед, равед, равед. Осонтар, осонтар. Ин хел намешавад, хонум. Шумо хубтараш дар банд ягон чиз гузоред ва роҳат хоб кунем. Хуб, бисёр фикри хуб. Интизор шавед. Ё худоям, ҷиддӣ ин корро мекунад? Домулло, бисёр гап назанеде. Кӯрпаро гиред, як тараф гиред. Кане, кане, кане. Пӯшонед, пӯшонед, хунук нахӯрад. Боз он сӯ таравед. Чӣ шуд? Шумо поятонро ба пои ман расондед, а? Ё худоё тавба, чаро пои ман ба шумо расад? Мумкин он чизеро ки дар банд гузоштед он бошад. Ба пои ман? Ба пои ман? Гап надорам, хонум. Маро бо ин чӯб баробар кардед. Маро пас мезанед, а? Дар ин ҷо намехобам. Аз ҳашт ҷоям захм барояд, дар замин хоб меравам. Тамом, кати хоб аз они худатон. Инро ҳам мегирифтед? Мегирам, мегирам. Ин ҳолро бинӣ. Агар ягон кас бинад, ба худо ки механдад. Гиред, кати хоб ош шавад. Ҳар кас ба ҷои худаш. Э, заҳмат ҳам шавад. Он равшаниро хомӯш кунед. Саҳар ба моҳи асалӣ меравем ку. Роҳат карда баъд равем. Хеле намешавад. Не, ҷои бисёр намешуданӣ. Домулло, асабӣ нашавед. Худо тавба. Уф, уф. Ман дар он сабт чӣ шунидам бисёр хуб медонам. Охир сабтро тоза кардан дар болои он бошад як суруди бемаъниро гузоштанд. Ба фикрашон маро масхара карданд. Инҳо содаанд, сода. Бас аст акнун, Тулин, дар чашмот садқа. Ин мавзӯъро бипӯш охир. Э, ту бисёр ба ин мавзӯъ часпидӣ, а? Занаҷон, хато кардам бигӯ, халос шуда рав. Охир чӣ мешавад, а? Ту бирав, ту бирав, Фаррух. Ман аз ин аминам. Чаро ба ман бовар намекунед? Ҳамаи шумо ба ман бо чашми девона назар мекунед. Аммо ман ба ҳамаи шумо сохта будани ин издивоҷро исбот мекунам, Фаррух. Ту бовар намекунӣ ку? Махсусан ба ту исбот мекунам. Ха, чӣ хел исбот мекунӣ, занакҷонам, ҳа? Ишқам, инҳо охир издивоҷи дурӯғ карданд. Аниқ ҷудо хобанд. Рафта инро бо чашмони худамон бинема. Биё, биё рафтем, биё. Э, сафсата нагӯ, Тулин. Э, дастамро сар де, ин хел мешавад магар охир? Фаррух, модоме ки ба ман бовар надорӣ, инро бо чашмони худат мебинӣ. Хис, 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 Тулин, ту инҳоро аз куҷо баровардӣ? Ҳоло аз куҷо бароварданамро мефаҳмӣ. Хомӯш бош, рафтем. Не, охир, ин чӣ хел ҷои хоби нороҳат аст. Э, агар ягон шахси бегона бошадам, дар ин хел ҷой хобаш намекунанд. Фу! Не, намешавад. Хобам намебарад. Э, хобам намебарад. Тулин, садқаи тушоам ин хел накун, азизам. Магар ин хел ба ҳуҷраи дигар кас даромадан мумкин аст? Айб аст охир. Дар инҷа ки бошад? Дар пушти дар ягон кас бошад? Касе моро гӯш мекунад? Эй, Фаррух, дастамро сар деҳ. Гӯш кун, сохта будани ин издивоҷро ба ту нишон медиҳам. Ту ҳам мефаҳмӣ. Дастамро сар деҳ, сар деҳ. Ба худу сар намедиҳам, айб аст охир. Эй, Фаррух, часпида истодаи, дастамро сар деҳ. Агар сар надиҳӣ, ба худо аз ту ҷудо мешавам. Эй, балол занат, ба худо ки ин Тулин аст. Зани бадбахт ба ҳуҷра медарояд. Хонам Зуҳро, хонам Зуҳро, наздиктар, дастатонро ҳаминтар. Зуҳро хонум, Зуҳро хонум, Зуҳро хонум, Зуҳро хонум, дар пушти дар янга Тулин аст. Дод назанед, дод назанед, хонум Зуҳро. Янгаи тулинатон дар пушти дар аст, пушти дар. Ӯ маро гӯш дорад. Камтар хомӯш бошед. Шумо чиҳо гуфта истодаед? Ё худои тобба, ё ин ҳам баҳона аст. Аз дари маҳкам чӣ хел медарояд? Ё худои тобба, чӣ хел баҳона? Э, магар ман девонаам, омада шуморо оғӯш мегирам? Э, янгаатон дар пушти дар истодааст. Қасам мехӯред. Маҳкам кардааст. Оҳ, хуб кардааст. Албатта ки маҳкам мекунад. Хуб кардааст. Хаб кун, гӯш мекунам. Инро гирифтанам дар кор. Интизор шав, интизор шав. Мекушоям. Тамом, кушо. Майлаш, кушо, майлаш. Ана мебинед ки чӣ хел гӯш мекунам. Кушо. Хуб ҳастӣ? Чӣ гап аст? Ай, янга, шумо аз гӯш кардани мо шарм намедоред, амак шумо ҳам ба ӯ ҳамроҳ шудед. Офарин. Зуҳроҷон, ман ягон чиз нашавад гуфта. Ман хостам ки сохта будани издивоҷи шуморо Фаррух ҳам бинад. Чӣ? Янга, ин маротиба шумо аз ҳад гузарондед. Бас аст. Фаррух, дидӣ, дидӣ, ана бин, ҷудо хоб мераванд, издивоҷашон сохта аст. Янга, шумо чӣ хел ҷуръат кардед ки беиҷозат ба ҳуҷраи ман дароед, ҳа? Ин чӣ бетарбиягист, ин чӣ беодобист? Ай, Фаррух, ана мебинӣ, маро бетарбия гуфта Чӣ мағал бардошт? Ай, бар ту бод. Ба шумо ҳақ бод, ҳамаш аз барои янга. Модар, шумо дар ин ҳуҷра чӣ кор мекунед? Янгам аз пушти дари ҳуҷраи мо моро гӯш карда истода буд. Тавба. Чӣ? Ин чӣ маъно дорад? Фаррух, аз занат бипурс, девона шудааст магар? Ин чӣ номаъқулист? Ай, Фаррух, маро ба ҷои беақлу девона гузоштед ку. Ман бошам исбот кардан хостам. Ана бинед, исботаш он ҷост. Ҷудо хобанд, инҳо оиладор нестанд, издивоҷи инҳо сохта аст, сохта. Ҷудо хобанд? Бале. Не оғо, маро баъзан миёнам дард мекунад. Охир вақте ки дар замин хоб мекунем, роҳат мекунам. Аз ҳамин сабаб мо дар замин ҷой партофтем. Дурӯғ, дурӯғ. Чӣ? Дурӯғ? Як домуллои бо имон магар дурӯғ мегӯяд? Бас аст, э? Охир аз ин гапҳои шумо безор шудам. Мо якдигарро дӯст дошта гирифтем, инро фаҳмед. Зуҳро, ту ба янгаат дод назан охир. Ва аз ту калон аст ку. Бин, ана янгаат мегӯяд ки ман сабти он овозро гӯш кардам. Духтарам, гӯш кун, агар ин дуруст бошад. Амакҷон, чӣ хел дуруст аст, а? Ба шумо ҳам гап надорам. Тулин, ту чӣ ҳақ дорӣ ки ба ҳуҷраи як ҷуфти нав медароӣ, а? Ин чӣ ҷуръат аст? Ин чӣ номаъқулӣ аст? Инро ба ту кӣ иҷозат дод? Модар, ба шумо боварам намеояд. Мелис, ту тарафдори кӣ ҳастӣ, а? Як дақиқа, бобо, як ором шавед. Имрӯзҳо ба сари янгаи тулинам бисёр фишор овардем. Зани бечора асабҳояш вайрон шуданд. Охир ӯро ҳам фаҳмидан лозим аст. Апа, шумо янгамро пуштибонӣ карда истодаед. Ин кори кардааш ошкоро ба ҳаёти каси дигар дахолат кардан аст. Зуҳро, ин қадар ба сари ман додувой нагӯ. Бисёр аз ҳад гузарондӣ. Ман аз ҳад нагузарондам, фаҳмо? Маро гӯш кун, Тулин. Агар ин хел рафтор карданӣ бошӣ, дарҳол ин хонаро тарк мекун. Аз ҳар тарафи ту бадӣ мебарояд. Бад астед. Фаррух, ягон чиз бигӯ, охир маро бад гуфта истодаанд. Охир падарҷон, шумо камтар бад ин гап назадед, магар ҳа? Охир Тулин келинатон ҳаст ку. Фаррух, хомӯш бош, хомӯш бош. Ин хел зан асло келини ман шуда наметавонад. Албатта, оғои Акрам, албатта, албатта. Яъне хости шумо ин аст ки дар ин хона ба ғайр аз Зуҳро ҳеҷ кас набошад, ҳамин хел, не? Яъне не Ҳалле, не Мелис, не ман. Издивоҷи инҳо сохта аст, мегӯям, сохта. Ва дар як ҷойгаҳ хоб намекунанд, ҷудо хоб мераванд. Ҳамаи кори инҳо дурӯғ Ин аст. Чӣ муносибат аст? Чашми ту аз фасод кур шудааст. Аз ҳама ҷои ту бадӣ мебарояд. Фаррух, беадабии занатро дида истоди, а? Ин занро хомӯш бикун, хомӯш бикун, зуд, зуд. Пас набошад, домулло Зиё ҳам Зуҳроро хомӯш кунонад. Ӯ ба ин зани маро гунаҳкор карда истодааст, а? Аммо оғои Фаррух, дар ин мавзӯъ Зуҳро ҳақ аст. Э, биё, монед, домулло Зиёе, монеде. Охир ман гап надорам. Кори кардаатонро бинед. Ба ҷое ки оташи ҷангро хомӯш кунед, баъд оташ бензин рехта истодааст. Охир аз рӯи усули ишқии шумо муносибати ман бо зани гулбаринам вайрон шуд. Боз духтури ишқ будааст, а? Усул доштааст, духтур будааст. Э, магар ман гуфтам ки духтури ишқам? Шумо худатон гуфтед. Э, биё, монеде, э, биё, монед, домуллое. Ман ба шумо бовар карда боз Уналро ба назаратон овардам, а? Чӣ? Уналро? Шумо чӣ гуфта истодаед? Ҳалле, ана ҳалле, дидӣ, муносибати туву Уналро домулло Зиё вайрон кардааст. Ин чӣ алоқа дорад? Ман ягон кор накардам, э. Сарсатагӯиро бас кунед, янга, бас. намерасад. Маро гӯш кун, Зуҳро, худатро ҳурмат кун, ба модарам дод назан. Ту ҳамроҳ нашав, Мелис. Мелис модарашро пуштибонӣ карда истодааст. Ту ба Мелис овозатро баланд накун. Ту умуман ҳамроҳ нашав, Самир. Ба ту чӣ шуд, харгӯш? Домулло? Самир! Самир! Духтараки ширинаки ман чӣ хел модарашро пуштибонӣ мекунад. Охир модар, шумо чаро ба ин ҳуҷра даромадед? Яъне ту ҳоло ба ман зид ҳастӣ, а? Намерасад, Мелиса, инҷо намерасад, а? Ҳамаи шумо ба ман зид ҳастед, аммо ҳақиқат дер ё зуд ошкор мешавад. Издивоҷи инҳо сохта аст, ҳамин қадар. Пеш даро, Фарух, рафтем. Дар инҷо дигар коре надорем. Ҳоло бай-байро ба ту нишон медиҳам. Биё, Фарух, биё, биё, биё. Инҳо ҳоло мефаҳманд, ана ҳоло мебинӣ. Ин мавзӯъ дар инҷо ба охир намерасад. Ман асло дар ин хона чунин номаъқулиро намехоҳам. Бобоҷон, тамом, лутфан ором бошед. Аз рӯи ман бемор шуданатонро намехоҳам. Ту ягон гуноҳ надорӣ, духтарам. Ин зани девона ба издивоҷи шумо часпидааст. Тамом, ҷони ман, шумо рафта истироҳат кунед. Майлаш, ман бисёр хавотирам. Равед. Равед, равед. Майлаш, майлаш. Зуҳро, янгаи тулинам зане нест, ки худашро ин қадар дар назди дигарон ганда кунад. Ана бин, охир чӣ қадар талош мекунад. Шумо чӣ гуфтан мехоҳед? Гӯш кун, тулин чизеро медонад ва инро аз сабаби исбот карда натавонистанаш қадар девона шудааст. Ту аз ман чиро пинҳон мекунӣ? Апа, чиро пинҳон кунам? Ман намебинӣ, янгам девона шудааст. Зуҳро, гӯш кун, ту ба ман росташро нагуфта истодаӣ. Яъне ногаҳон истода ба як домулло ошиқ мешавӣ ва ҳоп гуфта оиладор мешавӣ, ҳамин тавр? Магар ин ба ту аҷиб наменамояд? Издивоҷи ман аҷиб не, издивоҷи ту аҷиб аст, апа. Аз шавҳарам ҷудоям гуфта ҳақ надорӣ, ки дардатро аз ман ситонӣ, фаҳмидӣ? Раҳмати калон. Апа, ман чӣ гуфтам?